Ассалому алайкум. Чӣ ҷураҷон? Мадам бақва. Ҷураҷон, ман як хоҳиш доштам, як савол. Ами як савол ман дар ҳайрат монда. Чӣ, ҷураҷон? Мо дар як курс мехонем, бояд ба забони урусӣ моро як чӣ дордан, вай чӣ меган? Савол. О, савол. Як савол додан, дар ҳамуҷа омадагие ки яъне арақ кардан, баданам арақ кард. Яъне хуб, хуб. Яъне кор мекунӣ, ку кор мекунӣ, арақ мекунӣ. Яъне баданам арақ кард, ба забони урусӣ гуфтан, ҳамира тарҷума ша. Ба забони урусӣ. Ана ман мехостам ки ай шумо ҳамира, шумо ки Русия рафтагӣ дана, ай бармеояд ки шумо забони русия нағз ёд гирифтед, на? Ана ҳамира ба мана тарҷума мекарден, яъне арақ кардан ба забони урус, тоҷикӣ, ба забони урусӣ мара тарҷума мекардем, медодем. Яъне баданам арақ кард ба забони урусӣ. Ба забони урусӣ я вода сделаю. Чӣ?